10 дона тухм, 10 дона тухм, 3 кило картошка. О картошка ҳаст заминда, картошкаро чикор мехоҳӣ? Картошка нанавис, чикор мекунӣ? Картошка. Карт икки э духта буброр говай байни боғ. И гови сирхаи. Та бузбалаи даи байни боғ. И говай куҷо омад? Э буброр так. Ҳа? Ҳамсифтай? Ой. И қабузбалаи и ранг говайо. Хай ута биё, ута, ута. Ута биё. Ҷиқидай палаки. Э ҷиқиди савзила ҷиқиди ита биё савзи қимаҷдагай. Ита биё. О, ита биё, ита биё. Хуб мега ҳамсиф ман. Ира ма хиёли гов кардам. И бузбалаги вай биё, бузбалаги духтари муруб. Биё ита биё, ита, ита. Оста, оста, наҷиқи. Наҷиқи, палака наҷиқи. Биё, оста, оста. Биёй, биёй. 5 кило пиёз. Хай. Ҳа? А ина ота? Ҳамин отаи та? Ҳо? Э ман тура дида будам, гуфтам ки чӯй қити майдаи, ту тарафи отат рафта будай ку. Э, оли ту бобомо надидай. Во, бобот ай отатам майда. Э, ҳо? Агар рафтем. Рафтем пеш отам мерем. Ада отаи майда садқе. Ассалом отаҷон. Э во алейкум бар салом, во алейкум. Ассалом отай Рухшона. Э во алейкум бар салом, во алейкум. И кияй? Э, ҳамсифам. Ҳамсифа? Э бу мере хиёли директори мактаб кардаму? Мо модарзод бузбалай отай Рухшона. Синфи чанд шуди шумо? Синфи 8 буд кадай, синфи 7 гузаштем. Еҳе, шумо чапа нахондаисте? Э не, синфи 9 гузаштем. А, 9 гузаштем. Офарин, офарин. Хайра бе як ҷо шина обед кине, а хонада. Ошата гавзан обход кардага. Майли? Отаҷон? Ҳа? Иҷозат метиҳед ки ман хонаи ҳамсинфам дарс тайёр кунӣ бирам? Хони кӣ? Хонаи ҳамсинфам. Не, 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 бача. Ҳамиҷа дарса тайёр кардан гир. Чӣ да мери хонаи ҳамсинфа? Ҳамиҷа тайёр кардан гири дарса. Биё отаҷон бирам. Ҳамин не гуфтум, не. Барои чӣ намемонӣ хонаи ҳамсинфам дарс тайёр кунӣ бирам? Барои чӣ намемонам? Ҳамин 25 сол пеш очатам хонаи мо дарс тайёркунӣ омада буд, ина то ҳозира нарафтай. Я дил мега буру буру, я дил мега нару нару, мегум хона брам, занам ҷанг мекуна ё ки намекуна. Раҳмат, кадом дарахтро шунонда, лекин нақс кардая. Раҳмат. У и бача, и хона сӯхта ҳам боша, и арақи бас кардая ку. Ё ман хушу надидесам чи? И рост омадеса. Э бача, бо и пиёнай ку. Аҳ, одам нашида. Ки пиёна? Ту охи. Ва ту ҳушёри оли? Ина ман ма ҳушёрум. И? Ана, ман одам шидам. Ту бас кардӣ? Ман бас кардам, о. И не, не может быть так. Может быть, ман бас кардам ҷураҷон. Худ мо яжем вай 14 сол зада мегаштем марақа. И чӣ оли ту? Ту ҳушёри оли? Ман ҳушёрум. Гӯш ки ҷура, медонӣ? И чӣ кардӣ ту ҳушёр? Чӣ кардам, гӯш Ту бас кардӣ? Ҳамин як кампиракай, қишлоқи боло. Ки? Як кампира, қишлоқи боло. Ҳавая адрес додан ки мера табобат мекунам, ку пули арақ парақро мепартоӣ. Ман пешам кампира рафтам, яду лечение кардма, ина шидум одам, дига арақ намехӯрм, як бачаи хуб мунозалин шидам. Ту бас кардӣ? Ман бас кардам ҷура, о. Е мардак бурӣ? О. Кампир гу. Кампира гу. Қишлоқи боло. Ту бас кардӣ, ама натонистам на. Ака, я бало ками марам як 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 я барем ам пеш кампира табобат кун мардак буни манам бас кунам. Чӣ хизмате боша ака мекунам? Гап нест, хе. Ман тура пеши он кампирак мебарам, я лечение мекунам, ҳар дом бо зури зур мешавад. Рафтем, рафтем. Мардак бури Мардак бари, о. Ҳа? О. Гап нест. Бо ҷураем ку, ҳа. Ҳа. Агар бас кунам ҳами арақе ку, як касуну бурук туфа. Э, ами ту соз ша омада касум бурук. Рафтем. Рафтем. Дар куҷо? Дар куҷо? О гуфт, гу қишлоқи боло. Қишлоқи боло. О, рафтем. Э, ассалому алайкум холаҷон. Ва алайкум салом. Дилшодҷон, пакетро берун дамон биё. Ҳа? Биё, биё. Ассалом. Ассалому алайкум, холаҷон, Алайкум. Тинҷи хол. Ирам ранги хиттай. Ҳо, холаҷон, ранги химай ҳамин омада ки ягон се вай лечениш кунӣ, сос шава. Арақира бас кунам. Ассалом. Эй, ма мардак боре ку. Се бутулка арақ хӯрда будам, ҳушёр шидам ака. Ҳушёр шидӣ? Чӣ хиззат мона, чӣ зади хел ака, танилич кард, ҳам қазадане кард. Бо съёмка кард, барои чӣ? Задане ки тура кард, агар бара безад ку, ман ҳушёр мешидум. И ба чӣ съёмка кард ака, чӣ гап меша ака? Барои чӣ съёмка кард? Агар ҳамин карата арақ хӯрӣ, хумона видео кард, дар интернет мепарто, шарманда мешӣ. Дар интернет мепарто? Чӣ гап меша? Ба шарманда мешӣ. Тамом, ман дига тамом ака, арақа бас кардам, тамом, дига намехӯрам. Аниқан съёмка кард ҳаваи дар интернет. Ҳар думура съёмка, агар арақ хӯрӣ, ман арақам дар интернет мепарто, ҳама ҷуда овоза шарманда мешӣ. И кор безеб ку, танилишка съёмка кард, интернет да партоя. Ман дига намехӯрам ака, тамом, арақ, тамом. Ай ҳамин рӯз дига мара ҳушёр мебинӣ ака, тамом. И ҳам хеле ай кафе. Хеле кампира мехали, табобат шам хеле ака. Мардак бори ма бас кардам арақ. Бас кардӣ? Рафтам. Э неки ҳазор раҳмат ба ҷои овардагӣ, мардак бори ма бас кардам. Мардак боре кори зур кардем да. Э, ина дидӣ охе, 4 моҳ шида арақа нахӯрдем дига. Зур да ина. Ай бо ай акад меноли охе, а? Не, ҳазор раҳмат. Ма тура фақат ҷое мебарам ки бовар ки ӯ дӯст доштанӣ охе. Саломат бошӣ бародар. Агар ки бо арақ хӯрем ку, кампир дидиён съёмка кардага интернет мепартои кор безе мешада. Гап сари ане мера. Саломат бошӣ. 4 моҳ шид арақа бас кардем. Бо хушбахтӣ. Ту бо як рӯз бас карда наметонистӣ ку. Ҳар чӣ ки ҳам кампир буда. Не баша, ҳам ханушидагиам ки хонаро гум кардам. И чандум столба боша? То хонаи моро 4 столба буд. 16 столба. Ҳеҷ неки бирасам. Гӯш ки бародар, ҳама орду рӯғанҳоро ҷобаҷо кунед, ман худам бега мебиём, сумша метиём. Э? И бача бо масае ку? Э бача! Бо арақ хӯрдӣ? О кампира хумона съёмка кард, дар интернет мепартоя. Шарманда мешем. Э бача, ту дарак надорӣ? Ӯ кампирак мурд.